барои чӣ байни шумову алик группаи убайдулло STV мисол нофаҳмоиши дар комментария бисёр менависанд ки шумо барои пул ҷидо шудем, барои мол ҷидо шудем, шуморо мисол ранги мугам бо мисол кучукар кардан. ягон дӯстон барои ки маро дар ҳаёт дар пастӣ задам, якм дастма дароз кардам, модарам гирифт. ҳамин чӣ ҳолат шид фақат мисол байни ту сайёра апай зарабоно ягон бадай саҳна, ягон муносибат ҳаст ё не? ҳамин номи айдаст додаша мегирем. мо бечора исми солҳо падари назанг задеста. ина хел бардор дар кромо омад дар бубине азиз бе ман ҷои номеша пушонам зебосанами Туркия нависем. Доси анам ё гирёнум каданози ки бе падар бе модар бошӣ ту чӣ кор мекунӣ? Ман ҳамин савол дар ҷавоб додам, мана гирён кардам, ман бе шумо бошем чӣ кор мекунам? Балки ман дар хона ду номуси дигар дорам. Номусои ман хоҳарои ятим, бевазан ва ғариб. Тамоми ғарибо 99% мухлиси ман ғарибай, ҳамаш дар ҳаққи ман дуо мекунад. Дар инҷо бо деҳқониро мекунад, дар ҷо ягон паноҳиш нест. Марди деҳқон камаш мемон, мара ғами зор мегирифт. Ҳар рӯзе ки айдар медр омадам, чӣ хеле деҳқон мерава, заминша хабар мегира, чӯпон мерава, говмонша ҳисоб мекунад. Ман ҳар вақте ки айдари хона медр омадам, донишҷӯ будам, якам ҳамон халтаи шири фарзандам медидам ки коми ҳастаи бо пагаш мераса, ва чӣ химиём. Rahim Production. Салом алейкум дӯстон ҳаводорони канали Rahim Production. Ин барномаи сирҳои ногуфта ҳамроҳи муҳтарам Қош бародари азизи мо, хуш омадед ба барномаи навбати мо дӯсти азиз. Азораванда Каримҷон, неки анҷа гапта хато кадӣ. Ма кай на хуш омад, ма на мо дар канали та хуш омадагӣ вака. Бахшишака хай тули на мо мешава, мо ҳамроҳи дӯсти азиз кор кардесем. Ва пеш аз саломи худро ба кулли мухлисон, ба кулли он нафароне ки ин лаҳза моро тамошо дорад, расхондантон ман мехоҳам ки як савола барои шумо пешниҳод кунам ва баъдан шумо саломи худро ба кулли нафароне ки моро тамошо доранд, ба кулли мухлисои худатон расонед. Розӣ ҳастед? ҳазор раҳмат барои саволотон пешакӣ, барои сухони нектон. Як бор хай биё салом гин, салом қазифто аввал салом гин. Хай мегзарем, бале. Салом ба ҳама мухлисо, модаро, хоҳаро, бародарои азиз, алахусус ба бародарои дур аз ватан вале ба дили мо наздик ғарибачаҳо. Бале. Ба ҳаматон салом мегӯм. Акай Раимҷон саволотона якта бигем, вақта намегирем. Беҳтарин дӯстони азиз, то охири барнома тамошо кунед. Беҳтарин саволҳо мешавад, беҳтарин чизҳое ки оиди зиндагӣ бародари мо дар пушти парда чӣ хеле зиндагӣ дорад, сатҳи зиндагиш барои шумо ҳар як саволи шумода мо дар ҳамин барномаи пурра ҷавоб мегардонем ва мегзарем ба қисмати якум саволе ки бениҳоят дар комментариҳо, дар тамоми саҳнаҳо нисбати шумо, нисбати бародари мо, дӯсти мо Али мегзарад. Ҳамеро гуфтанам дӯсти азиз ки барои чӣ байни шумову Алик группаи убайдулло STV мисол нофаҳмоиши дар комментария бисёр менависанд ки шумо барои пул ҷидо шудем, барои мол ҷидо шудем, шуморо мисол ранги мугам бо мисол кучукар кардан. Ҳамира ман мехоҳам ки ҳамаи комментариҳо менависанд ки савол ответ ягон ответ набуд. Ҳамира аз забони худтон ҳамин мухлисо бишнаванд. Меган кори шида ака гузашт рафт, дигар бо додан дар кор нест. Лекин ҳамин қашама метавонам бигӯм ки бародаро касе ки мақсад ҳамин саволда ҷавоб гирифтан мехоҳанд, ҳамира ба шумо ҷавоб метиҳем ки ма Али умуман группаи канали Убайдулло STV ягон кинаву ғараз байни мо набуд, нест ва иншоалло ки нахоҳад, ҳеҷ вақт намешавад ҳамин чиз. Мо бародар будем, мемонем. Акай Али ҳар рӯз мо дар муқати мо ҳамсӯҳбат ҳай бародарем, ҳатто байни мо дӯстӣ буд чӣ хел ҳаст мемона. Танҳо камтарак як чӣ хел гум санъат ҳай чиз як ҷода камтар мақсад ҳам кор пешравӣ мешава. Мисол ҳунарманд дар онҷа хичай хуб ис мекунад, мақсад муҳит атмосфера қати чӣ мешавад, ҳолатҳое мешавад санъаткор ҳамкорӣ мисол ҳам сабаб мешавад ки дигар ҷода озода мехоҳад дар каҷое ки кор мекунад кор кунад. Ҳунарманд танҳои дар ин чиз хиёл мекунам, ака сахт нарасад, танҳои чиз фақат дар Тоҷикистон ҳам хеле ки агар қати як кас кор кардӣ, қати каси дигар кор кунӣ, ҳатман мегӯянд ки шумо ҷанг шидаед ё ай пулай молай ягон нофаҳмоиро байни шумо мисол мегӯянд ки ҳамин хел кор шидагӣ. Ин чиз хиёл мекунам дар ҳамин ватани азизи мо баъди ҷанги шаҳрвандӣ пайдо шуд, барое ки пеш аз ҷанги шаҳрвандӣ даврои мақсади Тиёри Шӯравида аҳамияте нага тамоми умуман тоҷикфилм, ӯзбекфилм, кадом филмое ки набошад
ҳунармандош дар як мисол филми Рустам Масиёву шуд ва дигар филмода қариб ай тамоми театрҳои дунё ҷамъ мекардан, ай тамоми актёрии дунё ҷамъ мекардан ки иттифоқ шавад, якҷоя шавад. ҳамкорӣ хуб ай. Лекин ман мақсад ҳозир группаи хидмат ташкил кардагиам. Неҷада Зараҷон ҳастай, Сайёраҷон, Накай Раҳим Production ва бародари дигаре ки ҳақиқатан муваққатан меян ҳамкорӣ мекунанд. Мо ҳамкорӣ дорем. Албатта акай Илҳомҷон, мисол Кучкар бошад, Алик бошад, Бадисо ҳамаи барои бародаре мо ҳамкорӣ ҳатман дорем. мо ҳамашқати рафтомад дорем дӯстони азиз. ҳеҷ вақт дар комментария мисол нисбати бародари мо бародари Алик ягон гапи нитон нанависен. И ҳамкорӣ дар як ҷо нависа санъат ами ранги соат чӣ хелай то мехраку гирди ами як даврада ҳами хелай озодан. Ва мегзарем ба саволи дуюм. Ба фикрам мухлисо фаҳмидан чизе ки мехостанд аз таи дил барои шумо пешниҳод карданд. Саволи дуюм дӯстои азиз ки бисёртар дар комментариҳо менависанд ки ина эфира мекунем, ту чанд солаи зан дорӣ, оилатонда чанд касен ва мехоҳам ки мухтасарак оиди зиндагии худ, сатҳи зиндагӣ, дар куҷо таваллуд шудӣ, то овоне ки ҳозир дар куҷо кор ва фаъолият кардисӣ. Дар ки барномаи шумо умуман ҳаёти паси пардагӣ, сирҳои ногуфта, сирҳое ки дар мисол навор монда намешавад. ҳаёти паси пардаи санъаткор. Бале. Ман Ширали Қурбоналӣ ҳастам. Зодаи шаҳри Ҳисор, дараи Алмосӣ, деҳаи Сангчашма ва аз синни 1,5-солагӣ аллакай дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино шаҳраки 104 микрорайонда онҷа ба воя расидам, мактабат хатм кардам. Дар шаҳри Душанбе ҳуҷҷатро дар донишгоҳи Фарҳанг санъати Ҳусон ба номи устод Мирзо Турсунзода, донишгоҳи ҳунарҳои зебо супурдам ва ба баҳои аъло бо дипломи аъло хатм кардам. Имсол худо хоҳад бо магистрам супуридем, худо хоҳад бо хатм мекунем. Оиладор, соҳиби як шукрона худо як духтарча, ҳозираш дар карантин кардагим. Баъди карантин иншоалло бо проектон якто ҳастай худотия. Духтарча мана дирӯз раҳгардон шид. Машоалло. Анамхел падару модарам шукри худо ҳаёт ҳастанд. Ман ба соягии амо тарбият гирифтам, калон шудам, то имрӯзам ба соягии амоям хиёл мекунам бе ӯ касо ман ҳеҷ чизам. Хайр дар оила як писарам, боқимонда писар. Беҳтарин, беҳтарин. Ва мегзарем ба саволи сеюм. Тайёрем? Ман вақт тайёрам акаҷон. Мумкин камтар как барои шумо сахттар асад. Бигзор барои ҳамин асос мухлисо донанд, хирсанд бошанд. Барои ман сир ошкор шудан бай нест. Аз ҳама дӯсти наздик, аз овони кӯдакӣ то калонӣ барои шумо кӣ буда метавонад? Очам, модарам, очам. Баъд отам, баъд фарзанди падарам. Ягон дӯстам не. Барои ки маро дар ҳаёт дар пастӣ задам, якм даст ма дароз кардам, модарам гирифт. ҳамин чӣ ҳолат шид фақат модарам, баъд падарам, баъд фарзанди падарам, баъд дигар. Баъд ягон ёри дӯсти вафодор. Дӯсти вафодор зиёд, леки ба ҳар ҳол мондам. Дар дунё ҳар як инсон падар модарро аз даст метавад. Касе мегӯяд наметавам, дурӯғ аст. Шумо гуфтем ки дар зиндагӣ модарам, падарам мисол дӯсти вафодори ман. Шояд рӯзе аз рӯзҳо шавад шумо дӯстои вафодортона ай даст бутен хитона чӣ хел ҳис мекунед? Не, мақсад и ба ягон маънӣ нестай. Ҳар як кас Ҳабиб Нурмагомедов чӣ хел шахси бузург буд, тренери худаш падараш буд. Дар ҷое ки ман дидам навора ки ашки арақи рӯи писарша ба лаби добанаш тоза мекарда. Мисол навори кардагиян бо пеш ай маргаш суханаш кардагиян падарша ки ту ай мурда наметарсӣ. Мега ки ман ай майдаким то ҳозира дар мурдан тайёр будам мега. Ин мурдан қарзай мега. Бояд ман тайёрима бинам. Не ки фарзанд тайёр кард, мисол ҳама кар. Не ки ҳозир вақте ки Кондир саволе ки дод ки Ҳабиб қомати хича гум кард. Аммо пояси буд ку поясиро ки гум кард, мисол саволи омад. Хитона чӣ хел ҳис мекунед? Ҳар яке мо мисол модар падармон ай даст метаем. ин чиза фақат шахсое ки падару модар надоранд, ин чиза ҷавоб гуфтан метавонам, барои ки ман ӯ чизҳои
дарда шумо накашида ҳатто тасаввур намекунед ҳамин чиза, барое ки дар бартон ҳастам. дар барм ҳастан ҳамин рости вақте ҳамин номи Айдаз додаша мегирем ахмо бечора исми барое ки ҳарки вақтум як бачаям ин савол шумо барое ки ира медонем ма ба кадом хотир дар шумо додам. ин барои ашки чашмаи шумо не, ма ба он хотир додам ки медонистам ки шумо ҷавоб дода наметонем, барое ки ширинтарини ширинҳо падар модарай. ин ашки ҳастае ки ягон кас намехоҳад ки барои чӣ гиря ашкам набуда и ман худма як лаҳза бепадар бемодар ҳис кардам ба ҳисоби шумо ба худо ман айтани ҳамон шахсе ки бепадар бемодарам худо шид айтани ҳамо ашкам рехт. шумо вақте гуфтед падар модар нест чӣ кор мекунӣ, ман ака падару модар дорам, як рӯзе ки падарам дар кор бошад, як рӯзе ки мисол модарам дар ягон ҷои дигар бошад, ё ки як рӯзе ки дар дастам як маблағ набошад, ягон проблема дошта бошам, вақти падар нест, ман худам як бача ки ҳастам, вақти хона медорам ягон чиз заруре, ман ҳамон чиза дастрас карда наметавонам ба хона, хиёл мекунам хонатон мешиканам, худам танҳо ҳис мекунам. аз шукри худо ки падару модарам дар барам ҳастанд. вақте гуфтӣ ки ака вақти падару модар айдаст медиҳед чӣ кор мекунӣ, вақте ки ваё ҳастам дар як лаҳзаи набудан қоматам шикаста мешавад, дар набудан шумо ҳеҷ тасаввур карда наметавонам ки ман чӣ кор мекунам. вале ман худам як лаҳза хиёл кардам дар ҳамон ҷои шахсе ки падару модар надорам, худованд сабршон мекунад. Бепадару бемодар будам. пас айҷа маълум мешавад ки офарин ба он нафароне ки солҳо падару модар ина хел бардор дар кромо омад дар барномаям. салом алейкум падарҷон, нағзе хубе? ма дар барнома иҷа сабт кардестем дар бораи падару модар, дар бораи саволҷавоб, нав дар бораи падару модар савол додам. сиёнка ҳозир рафтеса, ма дар шумо занг задем, ма хоҳиш кардам ки бардор кани ба падари худо суҳбат кар. маро рости анам ё гирёмум кардам рози ки бепадар бемодар бошӣ ту чӣ кор мекунӣ? ман ҳамин савол дар ҷавоб додам, мана гирём кардам, ман бе шумо бошем чӣ кор мекунам? зиёдтар нанду номуз зиёд кишид, ба худ нанду номуз ки пайдо кардӣ хор намешид. баъди шумо рафтам ман хиёл мекунам ҳозир бори души зиндагиама дар бори шумо баъди айдаз додани падар модар худо ҳеҷ каса бепадар бемодар накунад. ман хиёл мекунам ки ман худо медонад ки ба худма ба чӣ бардоштам ай сар мисли пеш нашидам. мана бандар аз ин дунё мерад, ягон нафар намемонад, ҳама дар ин дунё амонат аст. барои ҳамин пас аз як падару модар рафтан бояд чикор кардан дар кор, нанду номус кардан ба номус шидан дар кор. зорама чӣ ҳол дорем падарҷон, хубе? мешарамад шуд корота бибарзам. майли худоам барои кортон мутад, ман дар сабтам, баъди сабт зангтон мезанам. диди чӣ сухан гуфт? номус кардан дар кор. медоне барои чӣ? мегӯянд ки фарзанд давомдиҳандаи насли падарай. вақте ки ҳамин насли дунёӣ аст, номус медони ака падари ма ака мегӯянд ҳар кас падару модари хича хуб мақсад медонад, медони барои чӣ номус мегӯянд? барои ки ман дар хона ду номуси дигар дорам. номусои ма хоҳарои ма, ман ду номуси дигар дорам ки гапи падарам мегӯяд ки падари ма дарман наёзад. ин чизе ки ҳакаман барои ман зиёд ашкам рехт. падари ма 3 маротиба оператсия шудага, мақсад дарман ки ҳастай, доим ҳамин чиза таъкид мекунад ки ҳар вақте ки ман набошам ту ду номус дар хона дорӣ. хушбахтиам ё ба шавҳар додани ҳамонҳо ки ан номуси гуфтагиш ана медонад. алан ду номус падару модар зану фарзанд ҳамин номусҳояд. ду номусе ки ай падар модар мақсад васият васияти ду номусаи ғаре ки оилаи ма хондани кушондани падару модарай ё номусҳои дигар. ду номусе ки ба гардани ма қарзае ки ман ҳама вақт бояд омода бошам, номус дошта бошам ки ду каса
سری بلند قطعی خوشبخت کردم. خیلی برادر عزیز این هم یک بهترین چیزی هم نیست که یک سببی کشید که در حالتی که اشک تو ای چشم تو جوری شد در همون حالت وای ما فکر میکنم که ممکن همین پدر تو یگان چیز حس کردگی باشه. این چیز ما هیچ گفتم هست نفرایی که همه خیلی میگه که دوگانیکو وقتی که یک تاش یک حالت داشته و دیگر چیز میکنه کو هست پدری که هست برادر که همه خیلی حس میکنن خیلی بهترین موضوع برای پدر اش ریختم البته خشم زنگ زد حاضر نگاه که بعد همین برنامه ما باوری دارم که حس میکنه که ما چی را حس کنم با اون خاطر برای شما زنگ زدم پدرای زنچی بینی شما را دوست می‌داشته حرمت میکرده عزت میکرده خیلی خداوند نگهبان باشه در حقش دعا میکنیم که تا وقتی که هستی شما هستین فرزندو هستین همون درختی شوه که همه وقت سویه و شمارش با شما برسه خوره قابل نشوه انشالله که باید قدر نفر دیگر دعا کنم و انشالله باوری دارم که دعای مستجاب میگردن هر یکی در نوکی غریبم نگاه کنه که شما گفتن که خنده در لبان این های کیف ای نگاه که وقتی که در یک لحظه که ما در قلب یعنی برادر در اومدم نگاه که چه گریه کرد اگر ما کم دیگه بدرم ممکن کرده و ممکن تیکه تیکه نه برنامه بخیزه بروم برای که ما باوری دارم برای که هر یک آدم در زندگی پستی داره که طاقت کردن نمیتونه که در یک از گپ زنه که تیم بولی که از در پراموی کامera در گپ بسه این قدر دیگه تماشا کردیسن فهمیدی این قدر دیگه دوستان عزیز شما وقتی که این قدر دیگه قدر کردین درک کردین مثال دیدین من باوری دارم که نفرانی میگه حسن با گریه میکنن جایی که گپ در سر پدر مادر میروه نه دورای در غریبه نفرای هست داد میزنن همین خیلی لحظه‌ای بود که هست نفرایی که پدر مادرش قدر قیمت کرده این سعی دست دادگی باز صاحب پول و مال شدگی افسوس پنجه خاک مادر هوا قدر علف کرده این بیماری سبیل مونده دردآور یک وبای عصری که نحسی آورد شاید هزاران نفر برادرای غریب پدر مادرشون از دنیا گذاشته در همین کرانتین بود اومدن نتونستم با او ما صبر جمیل اتو میگم خداوند بکنه در آخرون سخنی خدا مکد دیگر یگم چی گفتن نمیخوام فقط همین را میخوام که گپ در آخرون پدر مادر شد بعد اول سر میکنیم خیلی گفتنی همین قدر چیز دارم که در یک لحظه تصور کردنم با خدا به حد مشکل بوده پدر مادر را احترام کنید دوست شما داریم ما همچون در روی پدر خودم دیده حاضر هم چیزا ای نام پدر خودم مثال میکنم با شما که با پدر خودم هم خیلی باشه من با پدرم هیچ کار نکردم با مادرم یگم کار نکردم مرا خوندم پشوندم با ویرا سوندم شنون مرا خدمتوی کردگم ممکن در همین حیاتی توجیکستان زندگی یگم کس نکرده باشه قریب 4-5 روز توی دادگی بهترین توی همون زمان کردگی بهترین توی کرده و یادرم کردگی بهترین زن و فرزند مثال سبب شد ما خداوند نصیب کرد زن و فرزند داشتم نه دخترک نگردان شد خونه درم کرده مرا تو همین خلاص خونده پیشونده صاحبی هم مثال حجتای باز سعی بلند در مکتب خونده هم اینا دانشگاهم با دیپلم مثال که الان مثال با واسطه این پدر ختم کردم اگر همین نمیشید انمی قوا یعنی مرد نمیشید من هیچ کار کردن نمیتونستم و مرا شما نمیدیدین در پیش همین کامera من صحبت سخن کردم نمیتونستم من بیسوادی شکریه این پدر ما بهترین مردی دنیای برای که در بدنش نیمی جسم شد که خداوند در او امانت دادگی بودن بریده پرتافتن نیمی بدنش نبود لیکن در همین نیمی بدنش نبود به همین اینوالیدی به همین بیماری زمستون ساعت 3 شب کسبی پوری زیاد کسبی کنده مشکلم برای همین ایخت کردم کار نکردم ساعت 3 شب در زمستون تاریک با اینجا مسافه هیچ وقت تاکسی 33 یا نه برام اگر 33 هم که میشد پول اسریف میکرد با زندگی اگم چی نمیرسید هیچ وقت برای فرزنده کو در تاکسی نمیشیش بروه پیاده خدا شهید است که من خودم چیزا چند بار خطی شوشیدم زمستون سگ‌ها زیاد راه محکم میشیدن سگ‌ها زیاد تالا نکرفته قطعش همراه تا جای معین میرفتم بعد اونجا روشن میشید بعد به خونه خودم با روشنی میگشتم تا کارخونه‌اش میرفت یکم چیزا اوقاتک میکرد میداد بعد میگفت بچه‌م در ماشین سوار میکنه روی میکرد چندین شب رفته بودم برف باور کنید حضور خیلی کم میزنم برف زیاد بلنده پیاده ما همین 104 تا دستگاه اجرایی حضور کهنه مقصد دستگاه پیشینه
ва як буд мисол вай дар беморхонаи қарияи боло кор мекардам, пиёда соати 3 шаб 2 шаб мо то қарияи болоро мерафтем дар пиёда. ҳамаяно ба хотири як данамо ризқи рӯзи мо. ҳатто ба худо шоҳид худо аст ки ман дар давраи мактабхонӣ барое ки меомадам фалон ҷурам бурӣ харид, кастум бурӣ харид, ҳатто дар занги охиронам фалони кастум бурӣ ки фалон харид ба фалон мошин омад, ту чӣ хеле падаре, мисол шумо чӣ хеле падаре ки ман як бачаи маро карда натонистем. Ман ашки чашмошо резондум. имрӯз падар шидӣ? Падар шудам. Вақти мара вақти меша рӯзое ки мегӯянд ки мисол дар хона духтарда духтари ман мақсад шири магазин мехарем нестагем мегӯям зиёд қимат ай ҳамун чиз мехӯрдам. мара вақте ҳамун шир камаш мемонд мара ғами зор мегирифт. ҳар рӯзе ки айдар медромадам чӣ хеле деҳқон мерава заминша хабар мегира, чӯпон мерава гомонша ҳисоб мекунам. ман ҳар вақте ки айдари хона медромадам донишҷӯ будам, якам ҳамун халтаи шири фарзандам медидам ки коми ҳастаи бо пагаш мерасе ва чӣ хе меомад. алаки нав ба қадри падар модар расидам ки чӣ қадар мушкил будааст. барои ба ҳамин бачаҳое ки аймо ҷонтар мисол фарзанд надорам, вале як чиза хоҳиш дорам ки падар модара ҳеҷ вақт маҷбур накунем ки фалон чиз бигирем, фалон чиз натонистем кардан. падар модар агар бошад барои ман ҳози худам реалӣ ба хотири ягон пияле ба хотири ҳеҷ нест. қиссаи ман духтагия ман дар худам сазовор надонистам рӯзе фарзанддор шудам ки як буруд бихарам. ман пулу мерасам ки 100% ман 10 буруд бихарам. чизе ки дар худат мехарид дар назарат метова. беҳтарин гап. ман чизере ки пеши нами донишҷӯ будам, як стипендия аъло мегирам, хай нав тамом кардем, соли пеш ки зам надоштам. стипендия мегирифтам 155 сом, 208 сом. 208 сом стипендия мегирифтам. ҳай ягон кори майда мекардам ки умуман даромадам як монда 1000 сом набуд. барои ман сари либоси ҳама рӯзамда худухӯроки сати пешаш мерасид. сари либоси пеш ман худо шоҳида ягон бор ай корбон ҳама савдогарон меям тамошо ман ай корбон харид накардам дар давраи донишҷӯим. фақат ё аямун мақсад ҷои дига мегам чизи качественӣ мегирифтам. агар ки зурм намерасид мерафтам ай секенд хед ҳамон автовокзал мегем американский патинка фақат онҷа мегирифтам, американский тозаша мегирифтам. боз зиёдтӣ мекард, ҳатто ҷамъ мекардам. мисол дар зиндагӣ мо истифода мекардам, техника мехаридам. ин рози ман даромадам баъзе моҳе меша худованд метия 5000 миллион, моҳе меша хай 10000 ҳар хел. ман ба худ муспед намекунам ки буруд бихарам. мехоҳам ки ҳами чанде даромад дошта бошам дар фарзанд мекунам. барои ҳамон бародаро ба ин гап чӣ гуфтан мехоҳам? падару модар агар имкониятшон бошад ҷоншона шумода фидо мекунанд. дигар дар бораи ваё хитон аллакай медонед, ягон чизи гуфтан дигар мисол намебирам. ҷоншона фидо мекунанд. маҷбуршон накунед. ӯ шахсои бузурге ки дар бари шумо имрӯз ҳастед маҷбур ба чизе харидан накунед ки рӯзе шумо падар мешин, рӯзе шумо модар мешин, баъд анамин ҷавоби гапи маро шумо бай мешин. баъзе ки агар падару модар дошта бошад ҳатман ҳамин чиз дар сараш омадагия иншоалло ки мисол вале ҳастан дода ба даками тарих чун чизе ки ӯ тамошо касан ғарибо нигоҳ ки солҳо месан ба хотире ки ай зан дур, ай падар дур, ай модар дур. дар ҷа падару модар сӯхтеса дар ҷо барои фарзанд дош. барои фарзанд рафтай коркли, барои падару модар рафтай. лек солҳо намея ба кадом хотир? ба хотир ки фарзандам падару модарам дар пеши дӯст душман саршон хам нашавад, чизи ҳалол биёман бихӯранд, ки хитон дар азоб, дар дуруни барф, ҷое ки ҳеҷ дар ҳақл рост намея кор кардан. беҳтарин ногуфтанам он падару модаре ки ман мегӯям бо падару модари ҷавонам ҳастанд ки дар ғарибӣ кор мекунанд. хоҳиш аз шумо занҳо, хоҳиш аз шумо хоҳарҳо ки шавҳаротон дар ғарибияй як чанд ғариб хоҳиш кард, фурсат нашида буд, акн мехоҳам бугум гарчанде дароз шавад, мегӯям сухани нек гарчанде агар дарозам бошад хуш аст. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам бародаре ки дар ғарибӣ зиёд азоб мекашанд, меҳнат мекунанд, шумо дар пул равон мекунанд. фарзе ки худованд ба шумо фармудае ки вазифаи зан, эҳтироми шавҳар,
моли шавара ҳифз кардан аст. Яке аз вазифаҳош моли шавара ҳифз кардан аст. Аному ғарибачое ки кор мекунанд, меҳнат мекунанд, молшон равон мекунанд, шумо да боварӣ мекунанд, ҳифз кунед, пула ёфта даравида корвон наравед, даравида дар кори беҳудаву дугонабозию давлатходӣ зиёдатӣ сарф накунед. Эсрифкор бошед. Алал хусус барои чӣ гапа гуфтам ки дар ин давраи вабои аср қашоқию ани давраи тангдастӣ мардумна беҳад сарфакорона истифода барем пулашона. Ғарибачаҳо бовар кунед дар ҳамҷо рӯзе ма бисёр хай рӯзе ки санъаткор шудем дар интернет мисоли блогер мегам ва ягон дигар дар ҳамин дурни сайтҳо ҳастем, чи инстаграм, чи ютуб, ки чӯ медурай ғарибачаҳо анам хел очирак истодагӣ вале вай кардем назди шумо омода наметавонад. Билетҳо беҳад гарон шудагиам, очирак шудагия, нисбаш пул надорад, бояд дар онҷа зиндагӣ кунад, кор надорад. Хоҳиш аз шумо ба қадри як тангае ки ҳамо ғариб рӯй мекунанд мазлум набошед, эсрифкор бошед. Ҳамата дӯст медорам, ҳазор рамати зиёд. Ягон гапе касдонем боша, ҳаматон узр. дӯсти азиз, бародари азиз, аз омони кӯдакӣ то ҳозира мисол гап заде ки дар куҷо таваллуд шудам ҳамаша бад ҳолатое ки ягон дӯсти ҷонӣ, ягон бародаре ки дар хона мебаред, мисол хоҳар, апа, дӯст ҳама мегӯй ки ранги апа хоҳари худаш медонад ё дар кор дар фаъолият дар куҷое боша набоша, а ягон дӯст номардӣ дидагӣ ба то ҷое омадагие ки гирья кардагӣ боши, мисол ё азоб кашидагӣ бошед ки ҳамин хиёнати дӯстла тоқат кардагӣ набошед, ё чи худат хиёнаткор ҳастӣ? Агар то чӣ андоза росткор ё хиёнаткор будани мара бародаро, дӯсто бояд ба ҳолатиям. Мақсад зоғ мегам ман худам зебоям, бояд бародаро ба ҳолатиям. Ман айхи ман таъриф карда нестам. Не ки ман ростӣ ба дӯстӣ боварӣ надорам будам. То ҳамин сола боварӣ доштам, не ки аим сол иса боварӣ надорам. Ҳамаро дӯст медорам, ҳамаро эҳтиром мекунам. Мисол ин кас бародари май, ҳамкасби май, ҳамкори май, ё ки дигар ҳамкасби ҳамкори рафиқи май. Не ки ман дӯстӣ меган ҷонию рафиқе ки намега хона мебари, мақсад оила ҳама яке, ман дигар бовар надорам. Барои ки дар ҳаёт чӣ касое дар шабу рӯз ҷон кандагим, ягон таш поси навак ман доштагӣ нестанд, дар барам истодагӣ нестанд, ҳамаш хиёнат кардагиам. Дӯстои рафиқое ки ба ман мақсад дар барам будан, мардӣ будан, мардан ки то охир дӯст истодан, дар бари ман нестанд, ай дунё гузаштанд. Ё ки дар шаҳрҳои дураи мақсад ватане ки аллакай зиндагишон берун ай Тоҷикистонае, ба ватан оли баргашта наметавонанд, дар ҳамҷо зиндагӣ доранд. Ман хулоса дар ҳамин Тоҷикистон ҳамо ғарибачаҳо, ҳама ҳамин ҳамкорон, ҳамсӯё, рафиқҳо, тамоми мухлисо ё рафиқи ман, бародари ман ва қачон салом алейкум, не ки ҷурае ки доим дар барам дӯсте ки шумо мегӯед ман бовар надорам. Ва дӯстам шудан дигар намехоҳам. дар ин замона дӯста ёфтан бениҳоят қин аст. Мисол дӯсти нонӣ, забонӣ, ҷонӣ ёфтан қин аст. ва хай мегзарем ба саволи дигар. ҳолатое ки мисол дар зиндагии шумо паси парда бад ҳолатое ки шумо ба ҳамин ҷой омадагӣ боша ки гирья кардагӣ боше. Беҳтарин савол кардем ба худо. Ҳамин саволе ки додӣ и дарди мане, ман ҷавоб қатъи айтани ҳамаи ҳаҷвнигоро, айтани ҳамаи санъаткоро метавонам. ҳамин ҷавоби ман ҷавоби ҳамаи и тоқаи савол ба ман нест. ҳама ҳаҷвнигоро ҳамин хел мегӯям. Ман не ки пеш ай ҳамаро гуфтам, як чиз мегӯям. дуруд ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам. маҳбуби худованд. шахсе наздиш меояд, савол метавад ки мега ё ҳабиби худо, мега чаро мега худованди ту мега ин қадар ба ман зулм мекунад, ин қадар ман дард дорам, доим гирён ҳасту, мега дигароро бубин, мега ҳама мега хурсанданд, хушҳоланд, мега ва ё ғам надоранд, ва ё гирья намекунанд, мега худованд ту ҳамин бераҳм аст ки фақат ман гирён мешавам, мега дар ҳаёт. ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мега дар ҷавоб, мега эй уммати ман, бешак мега худованд шоҳид аст ки ҳар бандае ки шумо доим хандон мебинед, дар танҳоӣ гирья мекунад. ман боварӣ дорам ки вай хоҳ марди кор боша, хоҳ вазир боша, хоҳ шоҳ боша, ҳама гирья мекунад. ҳатто пешвои маъзин мо асосидои сулҳваҳдат
محترم امام رحمان ما بارها اشک چشمشون دیدیم که برای یتیما وقتی گپ میزدن گریه میکنن، برای برادرش گریه میکنن، برای وقتی درباره مادر در یک نمیدونم روبا در کجای نمیدونم عکسی را که پیشنهاد عکسی که با مادرش پیشنهاد میکنن با یاد روی پرفته مادرش اشک میریزن، همه اشک میریزن. حتی اگر کسی میگه من غم ندارم و ای عالم نیست و دروغگو است، برای که وقتی انسان تولد میشود ای بدن مادر اولین کاری میکنه گریه میکنه. اولین کاری که انسان ای مادر و دنیا میاد الکی گریه میکنه و آخرین کاری که میکنه ای دنیا پیش رفتن اشک حسرت میره که خب اگر خوبی کرده باشه میگه چی با من خوبی کم کردم و ثوابی کم گرفتم رفتم، اگر بدی کرده باشه به خاطر گناهی کرده افسوس خدا اشک میریزه. اومد رفتن ما اشک ریزوندن باشه پس این دروغ است که ما دویم خندونیم. من قریب هر روز باور کنه گریه میکنم، هر روز خداوند شاید این جای دروغ نیست، هر روز به هر سبب، لیکن 80% گریه ما همین روزا به خاطر مخلصی خدمت، به خاطر که ما باور بسیار شما ممکن ندونه زیاد مخلصای دارم که طبیبا عمرشون به 18 رسیدن داجه مثلا این چی میگنش گارانتی دادگی نیستن و یا ایدنیو نکی نونومه چیدگی نیستن، زنگ میزنن ما دا مخلصی میگم ما قطعشون و یا دلبرداری میکنم و یا را نمی موزیکشون قطعشون صحبت میکنم نکی باور کنه به خدا ما برای اون کوی همون زیق میشم، با اون چیزی هم نزدیک میشم. ما زندگی از زیق شده من زیاد برای اون مخلص نزدیک میشم. ای ولایت سوختن یک دو نفر مایبو شب و روز ما را تماشا میکنن، همین قدر امکانیتی مقصد ندارن نکی به همون قدر به زندگی امید دارن، مقصد ما را دستگیری میکنن به همون حالت قطعی ما داشت بسیار وقت ما را دلبرداری میکنن باور میکنیم هست نفرای به زندگی امید دارن. در پیش گپ دستی سالم پای سالم مثال همه جاش سالمن، لیک نفرانی که خنده دارن نمیخوان خوشبختی همون را نگاه کنه که اویدی همه گپ شما که میگن که این دیوالی تمیسون معیوبن، لیک با از زندگی امید دارن، در لباشون خنده مثال هرچند که معیوبن، لیک نگاه کنه که صحنه‌های حجوی تماشا میکنن، چیزایی که تماشا میکنن که همه اگر نه چخل در زندگی باید امید میگن چخل امید نیست، وقتی که نداشته باشه خداوند گرفته باشه دیگه او برگردونده نمیشه، که نگاه که امید دارن تو وقتی که جان در تن دارن امید دارن که یک روز ما ممکن سالم شیم با پا بخیزه. لیکن ما با تن سالم خودمون شکر نمیکنیم و یا با تن ناسالم شکرانه میکنیم. وقتی که در اینجا یک چیز دیگه پیش رو اومد، آدم با موتورسیکل پیش ماشین میره و آرزو میکنه که ماشین داشته باشم، یک چیزی که همین خیلی ثبت کردگیان آرزو کنن ماشین داشته باشم، فهمیدی؟ ولی که با پیش موتورسیکل های میکنه آرزو میکنه که موتورسیکل داشته باشم. انا موتورسیکل ای ولی که کنه ای برای یک نفری که میگذره ایشون میتا پا نداره، فهمیدی؟ این آدم آرزو میکنه که پا داشته باشه. مثال هر یک از در زندگی آرزوی خودش داره، مثال محبت خودش داره، میخواد که در زندگی یک چیز شوه، مثال برای همین زندگی بسیار میگن که برین یگون کار دیگر کنین، این فلان شما داده مرد فلان روغون برین کار کنین فلان زنده باشه. شخصایی که در روغون ما وای میکنن، برادری که در روغون کار میکنن میگه که موزیک میشیم وقتی خودگی شما رو تماشا میکنیم سلام من یک بار دیگه میرسونم خداوند شما رو نگهبان باشه، اما وفاتی که در اونجا است قوتی زیاد تونبتی برای که همون مردا هست که ما انمی کامیره ما کار میکنن، انمی سلام پشکایی که ما رو روشنی میکنن، انمی راهایی که ما خوشرو بازو میریم همش با شرافت همای مقصد ای همه انمی کاری ما بسیار میگه همین برین شما کار کنین، مقصد گپ در اینجا بود که برین کار کنین فلان نکنین همین صحنه را نکنین. اگر تمام تاجیکستان اگر تمام جهان ناراضی باشه نکنین، بگم من به خاطر اون شخصی که ما آیا را خرسان میکنه خاطر اون میکنه من چی خیر نکنم که ما را زنگ میزنه همین صحنه ما میبره زنگ میزنه اینوالید میگه که اکا جان اکا خربون جان ما میگه زیق شدم صحنه تو نمیبره، میگم حالا میتماشا میکنه میخوانده خانخچه قبیده نمیتونه صحنه کمپیوتر اکا تماشا کردم یک ساعت خندیده است اکا جان 1000 عمل مرا خندونده میگه ای چشمش گریه رو خیلی رفته است یکی با میخنده همه خوشحال یک ساعت که او را ما خندونده باشم میگن که هر کی خندوند یتیمی خسته را باز یابد جنتی در بسته را بین خداوند
ва 3 нафар парда нест ки дуо амхел қабул мешавад. Якум ятим, бевазан ва ғариб. Шахсое ки дураи ватананд. Тамоми ғарибо 99% мухлис ма ғарибай, ҳамаш дар ҳаққи ма дуо мекунад. Ҳатто дар тайями комментарий агар гапи ма рост бошад, нахчон менависонанд. Ма дар ҳамин Instagram агар 100% ҳози нав мухлис агар карда бошам, 99%аш ғарибай ки ҳар рӯз ҳар якташ мада салом мерасонад. Саломшон алем мегирам. Дуои ғарибо мада ҳаст, дуои мазлум бечора ҳаст, дуои бевазано ҳаст. Ҳатто ғарибое дорем ки зананд. бовар кун ғарибу духтарои зиёд ҳастанд ки баробарди мардо ҷон мекунанд. Мада хирсандӣ ӯ 1000 баробарди дунё агар норӯзӣ бошад мардум, ман ин корро мекунам. интихоби шумо санъат аст. Интихоби ман санъат аст. Гуфти ҳамон қадами қурбон гарчанде касе чизеш намега, як сухане дорад ки барои мо беҳад мақбул шунега. ин чиз дар хуни ма ҳаст. Ман ҳар каса худованд ба ҳар як чиз меофарад. баъзеҳо мегӯянд санъат ҳаромай. ин гапа гуфтан вообще акаҷон ин гап ҷои ин набуд, лекин барои чӣ мегӯм, ин гап ҳеҷ када доказат карда наметавонад. Санъат умуман чизе ки ҳаром набошад, лекин зиндагӣ фарз ай бародари азиз. Зиндагиро ба ҳар роҳ пеш бурдан дар кора. Лекин худованд мегӯяд дар дунё ҳар коре мекунем, гарчанде ки мегӯянд санъат мисол гуноҳ бошад, ҳар гуноҳеро ки мекунем бидуни номи ман бикунем. Мақсад мара масхара накунем, дини мара чақа накунем. Мақсад чӣ коре мекунем, боқӣ мондаша гуноҳатон ҷо метавонед. Не ки ман кӯшиш мекунам ки савоб дар бораи савоб бошад. Иншоалло дуои ғарибо, дуои дигар касо бошад. Бигзор худованд коре ки мо мекунем ба хотири хайр бошад. Худованд моро бубахшад. барои зиндагӣ обод кардем. беҳтарин бениҳоя ҷавоби пурра додед. ва як саволи дигар оиди ҳамин гуфтаниам барои шумо дӯстои азиз ки як ҳолати вақти наворай, вақти дар санъатай, мисол дар хонай, як ҳолати фаромӯшнашавандаи зиндагӣ дорад барои мухлисон ки камтар хушҳол шаванд. бовар мекунем зиндагӣ пасти баландиҳои зиёд дорад. ман ҳар як дақиқаи сонияи зиндагӣ фаромӯшнашаванда. ман рӯзои гӯшнагирам дидагим. гарчанде ки мақсад ман дар давраи ҷанг ки набудам, леки дар ҳамин истиқлолият, дар ҳамин давраи тинҷа монём, дар ҳамин студентӣ рӯзое шид ки нонус нангам кард дари хонаи ҳамсоя. Мақсад як чӣ пурсидам да донишҷӯ будам. Гарчанде хона ҳамавақт буд ҳама чиз, рӯзе шида буд ки ҳама шароитҳое буд ки ман нон наёфтем хӯрем. амрои тағом дар хонаи шахсӣ ман меистодем. бовар кунем 2 карточка наёфтем, охот кунем дари ҳамсоя шам доштем, ба ҳафташ бовар ки гирисна гаштагим. Мақсад ки фаромӯш намекунам рӯзае ки ман гирисна будам. ва фаромӯш намекунам рӯзае ки рӯи худода чунон серию пурие ки дар хона ҳоз шукрони худо ҳаста, серию пурие ки зиёдӣ кард, ҳатто ба мардумам хайр кардем, зиёдӣ кард, бу гирифт рафтем, будем партофтем. ин рӯзам дидем. ва ба ҳамин гапам гуфтанем ки ҳеҷ вақт мағрур набошем. ҳеҷ вақт мағрур набошем. сара баланд гирифта катай кардан дар кор нест. одам ҳама вақт касе мега ман хурда гаштагим, гап дурӯғ аст. ҳама одам дар ҳаёташ гӯшнагирам дидагай, ташнагирам дидагай, сериям пурем дидагай. худованд бигзор ҳамаи серу пур бошем. зиндагӣ ҳар як лаҳзаш ширинай, фаромӯшнашавандаe. лекин дар эҷодиёт қатъиями шумо ма ҳар як сафаре мекунам, бовар кунем барои ма ширин аст. барое ки дар сафар хеле рафтои навора бачаҳо мебинанд, баъзе саҳнаҳо чӣ мешавад, як калима мегӯем ки ба соат ай ханда маъно мешавад. ҳамин калимаҳо калом калимо бошанд? ҷоном ай рӯзе шумодай ҳаминта путарас мекунам. бовар ки дилам гум мезанам, таку ҳаминта камтарак меҷунбум, мехеза ҳаминта мехеза. бовар ки медони ту гона чӣ мехеза? чӣ мехеза? ҳамин мехезад сабил мола чизу мохи мехеза. ҳамин калимаро гуфтанда ба худо ҳамин гапа гуфтем, ака як чиз ёдам зад. ман қасам зиёд намехӯрам, ки ба худо анҷа қасам мехӯрам. аллоҳ шоҳиде ки ягон саҳнае ки ман бозӣ кардам, ягон таша ба хотири фаҳш фоҳишагӣ ё пас задани ягон нафар ё ягон намуди барои хандаи хушкхоли нестан ҳамин чиз монад. ҳамун саҳнаҳое ки мо маънои худи гуфтем ки маънои ҳаҷ
доғи анами рӯзара камбудӣ анами замони ҳозирара проблемаҳои ҳозирара воситаи ҳаҷв қати тамасхур кардан пас задан ва ба мардум воситаи масхара ҳаҷв қати нишон данагур ки ҳамон одаме ки ҳамин рафтора мекунанд шарм доранд бас кунанд ба монанди мо инҷо дар мисол мегӯем ки саҳнае ки шиштатиями мегӯ саҳнаи самбуса кардем шиштатиями мардум баъзеш мо дар мисол хай занг мезанам бародаро мегӯянд ака саҳно зур мақбул фалон мо мухлисдем ана ҳамҷоша нито гуфтем ҳастанд шахсиятҳои мақсад ай 100% гурӯҳи ҳастанд ки дарк мекунанд ҳамон чиза дарки шуури мақсад ҳамон фаҳмиши таҳлили санъата доранд ҳис мекунанд ин чиза шахсҳое ҳастанд ки мақсад камтар ай саҳна дуртар ки ҳастанд дигар хел фикр дидшон дигаре баъд шахсое ки худшон ба нияти фаҳш фикр мекунанд ҳамон шахсиятҳо фикри худшон дар ҳамон фаҳш зиёдтаре барои ҳамон фикр мекунанд мақсади худи ҳамон калимае ки мо истифода мебарем ё мегӯяд дар ҳоли компютер бозӣ мекунед шумо шарм намедоред мо шарм медорем неки анамуро мо мекунем ки дигаро бинанд шарм доранд ки ами хеле мекунанд ами корро ана ҳамиҷа бародарои азиз як чиза ма гуфтанем ки ин рол асосан ба пай сайёрабону тааллуқ дошт баъзе дар ин пишти камера иштагай баъзе навбати ё мераса ба ҳамин одам дахл дошт ҳамроҳи апай зарабону бозӣ кард рола беҳтарин роле ки омадани кампир хушомадеду чӣ хел зур бозӣ кард вақте ки ҷое гуфт ки трас мекунаку чизеро ки мо мехостем чизеро ки ҳамон чиза бовар кунед ман гуфтам ки ҳамин бозӣ кунад ҳамин одам намон гуфт вақте ки саҳнаро каданен як намуда кунед ки диққати мардума ҷалб кунед барои ки ҳар гоҳе ки ҷое ки трастеш меомад амо чочаки даҳани сайёра метофай хандана қати мисол апай зарабону мо натонистем ки ҳамин саҳнара ба мазмуни пурра бигирем баъд ҳамин пешниҳод аз ҷониби акай қурбон муҳтарам хош барои мо шуд ки ман ҳамин рола худам бозӣ мекунам ки саҳна зур омадагия бояд мардум вақте ки ҳамира тамошо кунад дар ҳақиқатан дарк кунад ки ҳамин саҳнаи беҳтаринаи рола интихоб кардан баъде ки мо саҳнаро партофтем бисёртарин ҳастан акай қурбон ҳам мембри бурутота бигири ки дар саҳна натуа боз ба ин савол бармегардем ма сабаби буруто ма клиш ма дарифтам барои филмҳои тарбия буд ки пеш мо дорем ма наметонистем барои як саҳнача ира ма ин қадар давдав карда ба як аз донишгоҳ дигар ҷои иҷозат гирифтам масалан мондагим бо бигирем ша барои ҳамон хай ягон камбудӣ боша ба ҳар ҳол узр мора зиёд менависанд ки ҳамин кайфи шумо ҳамин хеле дигар хелеш чӣ хелеш иша хелеш мегӯяд ки қатъи ҳамин заҳра хуш сайёра ин шумо мехӯрен мегарден кайфи ҳаҷуни гурӯҳ механден вообще ғами дунё надорем мемрем кор кунем ана ҳамиҷада стоп ман як савола метавонам баъд мегзарем ба саволи дигареш ки оиди анами саволи шумо меравад гап дар бораи зара рафтак мисол гап дар бораи апай сайёрабону рафт дар комментариҳо бисёр хай мисол дар сари комментариҳо ответшда бисёртар мо мешунем мисол кор мекунам фаъолият мекунам мебинам бисёртар менависанд ки қурбон ами зара ту арӯстай ту фалонтай мисол байни шумоҳо ту бо нармодарам мисол хай ҳаст нафарое ки фикру дигар менависанд байни мисол ма барандаем дараҷаи мисол ҳозир ма бугум мисол бовар намекунам ҳамин чиза мехоҳам ки ай даҳани ту бишунавам мисол байни ту сайёра апай зарабоно ягон баъдаи саҳна ягон муносибат ҳаст ё не ҳаста чӣ муносибат дӯстӣ ҳамкорӣ бародарӣ хоҳарӣ мо зарарам сайёрарам ба худо соати 2 шам занг мезанам дар кӯшава рӯзе меша ман бемор будам круглосутка як 24 соата ман бемор будам ҳаям беморо камтара қапидем баъди айфархор омадан як ҳафта хоб будам мара соати 4 саҳарам занг мезад 2 шам занг мезад 7 саҳарам занг мезад бародарҷони ман чӣ хеле мо танҳо ҳамкор нестем мо бародарем ман қачон фақат муносибати бародарӣ дорам сайёраҷонам 24 соат мо дорам мехоҳем баъд ҳолате ки ҳаме зара занг мезад ягон ҳолате буд ки мисол телефона оилатон дидаги боша мисол номи ҳами зара дар телефони шумо чӣ навистагия ман меёрум боанаке зараҷон ма дар як бор занг зад мухлисон ҳама шоҳид бинанд чизе ки реалне ано номераи тиселта вақтам тиселда ма дар як бор занг мезанам ин ҳозир товай занг задан хулоса мо дӯстем рафиқем байни мо ягон чи несте аввал дар хайр рости гап да зан камкам рашк мекард ман гарчанде ки пеш айтуи гуфта будам ман санъаткорам ҳаёти ма санъате ман номай мехрими касби май ма
агар нахоҳӣ ма намегирам. хами лекин розӣ шуда ва камкам рашк кард. Қати сайёра не, қати дигар духтаро рашк мекард, не қати Зара рашк мекард. дигеро хати не хай мухлисос бизазани худам рашк мекард. Ози нигоҳ кард. Ина нигоҳ ки тамошобини азиз беман ҷои номеша пушонам. Зебосанами Туркия нависен, не? Зебосанами Туркия. Машаллоh. Бошава. Бошава. Як чизгара дӯсти азиз гуфтам, оида ами апай Зара, ягон шави буд ки Зарара дар хотон дидагӣ бошед. бовар намекунед шумо дар ҳаётон хоб намебинем ака. Инем таку то соати 8-9 гудакам ғам метад қачи бозӣ мекунам. Ай соати 9 бая азои ӯ гиря мекунад то соати 11 шама фақат монтаж мекунам, бая хаб мекунам. Ҳамин баъди 11 агар овоз таброри гудак бедор мешад то сара худо зад кора. Баъдам оз так телефонро мегирам, мерам дар он балкон бо монтажи айпай хӯрам. Саат 4 меам медорам ҷойгои хоб мерам. Начи бародари азиз шумо барои ҳамин қадар карантин кардагӣ. Фарзандам Ширинай, гирияи ӯ ҳам як асабта ором мекунад, як хушбахти хича дорад. Вақти хобинам хело намекардам, чунон модар бешем ки баъди сабто гап дар ҷамон дакаҷон ки моро гуфтам ки шумо кор намекунед ёки кор надоред, дигарам хеле вай мекунед. Оз ҳамин саволо мо барои шумо пешниҳод кардем. Якум мо хизмати халқи ватанам мекунем ба хотире ки ислоҳи ҷомеа меян ку театр, масалан манҳаҷ, умуман санъат оинаи зиндагия. Мо камбудии ҷомеаро дар худмон, адамо одами паста, одами гандара, одами хуба дар мо худмон мардум дар нишон метавонем тарбият мекунем. Якум вазифамон. Дуюм вазифамон мо зиндагӣ дорем, албатта кор мекунем, ғайри ҳаҷмнигори масалан деҳқониро мекунем, рӯзгордориро мекунем. Ногуфтанамона хай духтарако аден оди давраи хичон мега ака раимҷон бо деҳқониро мекунанд, дар ҷо ягон панош нест. Марди деҳқон ай, бачаи деҳот ай. Мо аямо оилаи деҳқон ба ҳавои расагӣ. Ман фахр мекунам. Манам оилаи авлоду мара деҳқон ай. Мара касби падарим повра, ма повра 100% ҷо гуфта метавонам, карда метавонам. Усто ҳастам, устои масалан телефон, техникаи рӯзгор ҳамаро онча соз мекунам. Мақсад дигар касбам ки ҳаст ки мо мекунем. Беҳтарин устогарӣ кардӣ. Хонаи Зара дар рафтӣ унвани ка часпонӣ тоғозира унвани гол дар коридор берав. Хайле, чӣ меганаш? Дурӯбии торикии мон рӯи худора мегем. Зараҷон не оз шабра, зараҷон светои хона тасос кардем, ягон кавди дора? Камди надора инҷуриста ки биё шава. Охира светош айнора киштагия. Аз ҳамаи шумо миннатдорем ки чунин моро дастгирӣ мекунед, аҳли группаи моро дастгирӣ мекунед, нисбати мо комментарҳои хуб менависен, видеои моро падилиса мекунед, дар сайтҳои инстаграми мо подписатсия мешавед, обуна мешавед, ютуб мисол ҳар як дастгирии шумо, ҳар як лайки шумо, ҳар як суханронии шумо барои мо як илҳоми тоза мебахшад. Як чизе мешавад ки мо бо кӯшиш мекунем ки пага бо саҳнои нав барои шумо пешниҳод кунем. Ва дар поёни барнома чӣ гуфтани бародари азиз? Ама суханама гуфтам алака охирондаша шумо метавонем бигем. Шумо чандин бораи ма да мегем ки акай ки қурбон ё додарам қурбон дар ҳамон комментариҳо кӯшиш кунем, сабр кунем, дар таҷ ягон ҷавоб нагардонем. Ё бисёри бародарон маро мегӯянд ҳамон комментариҳо да хеле мегӯянд, ҳақорона иши тари мегӯянд, ишу хеле мегӯянд. Ман як чизам мехоҳам, барои чӣ гуфтам ман дӯстида боварӣ надорам. Ҳаминҷа ҳозир ҳамаи маро тамошо кунистан. 99% ки ма да комменти бад мекунам, гаранти қатъи ҷавоб гуфта метавонам. Дӯст, рафиқ, шинос, шахсе ки маро мешиносанд, ана ҳамкасбҳои худман, рафиқҳои худман ки пешравии шуморо намехоҳанд. Лекин на барои бадӣ ва ё мақсади душманӣ ӯ сабаб мешавад бо ма вайда бо пештар бурам. Як чиз дигаре да ки Қурбонҷон мега ки вақте ки як кас нисбати ту пас мезана, як сухани ноҷо мега, ин маънои онро дорад ки шумо дар назди ҳамон қадри доред. Ба кадом мақсад ки шумо обрӯи доред ки нисбати шумо гапи пас мезананд, гапи бад мезананд. Агар шумо обрӯ надошта бошед, ҳеҷ вақт дар таи комментарияи шумо ягон гапи бад наменависанд, ягон чиз намекунанд, намедоранд тамошо мекунанд, на интересоват мекунанд. Значит доред ягон обрӯ. Дар вақти мевадора меган санг мезананд, аколи мо мевадорам кунаш дида бошем, хиёл мекунам дар ҳамин ҷода
ақалан як гилек шуфта були мисол ягон чизе навигари кардеста ма фиграм ана шахсои мара дастгирӣ мекунанд аин фурсат истифода бурда ҳаматонда салом ҳаматонда раҳмат миннатдорум ин миннатдорӣ айноми мане айноми аҳли гурӯҳе ки немчун ҳамаш паси камера мештаям айноми ҳамаи шумода салом раҳмат зинда бошед касое гапи паст мезанем шумодам раҳмат ки вақти хитонат дариқ намедорем алан гапи паста фикр мекунем ки мо чихи аида гапи пастш бигум дардш кунам ҳазор раҳмат вақте шумо маро паст мегед ман бо дард мекунам бо аму саҳнамо чуноне мекунам ауда хубтар лекин як чиза мегумтонам аймаи мисол як на ман миллиардерем инҷои пилониш нест ман як сағираи камбағале ки оз ин акаи фаёд кард ин мо айусу ба 46 омад вайш айусу ба як такси вай қати номи сесума қати ман ай худ 104 пиёда омада айҷаш 28 қати омадам рӯи худои ман ягон миллиардер нестам ки шумо маро пас бизанед ё ягон одами хеле бигем знаменитӣ нестам ки шумо хайп мегӣ чӣ мегӯям хеле вай кине ки пиар шен айрӯи ма охир бародар агар ба хотири як хелеш мегӯя ки шумо фалон мисол айҷати исломӣ гап мезанам ҳақорат чӣ қатида охир бародари азиз шумо алҳамдулилло ма мусулмони шумо мусулмони забони тоҷикия ки донӣ 99% туистон 99% мусулмона алҳамдулилло мусулмони вақте ки дӯсти азиз мана насиҳат ки кардӣ қабул ба насиҳат ҳеч кам намешавам неки вақте ям сухани нека гуфти насиҳат мо кардӣ камбудӣ мо гуфти ҳатто мо мегӯем ки чӣ камбудию чӣ дархосту чӣ саволе дорем марҳамат ба инстаграми мо ба мисол канали мо пешниҳод кунем мо худ мо мегӯем ин чиза неки вақте насиҳата карди дӯсти азиз ё ки насиҳат кӯ ё ки пура мара ҳақорат кӯ ҳақорат мукун майли ма рӯзим вақте ки ту номи ислома истифода мебариву дар тагиш ҳақорат менависад шумо аз худо наметарсед шумо кофиро фалон очаи шуморо фалон кунам мега ба худо шумо фалон номи худованда мегирад дар тагиш ҳақорат мекунад и ба обрӯи ман не ба обрӯи худ не ба обрӯи ислом иснод меёрита ба даргоҳи муҳаббат нозу шукр барнамея бародари азиз ё ҳақоратам бикун ё ки гапи сухани нек бинавис ҳақорат кардӣ худат гунаҳгор мешавӣ гуноҳи ма кам мешава бародарҷон ягон ҷои мада зиён намерасад неки кӯшиш кине бародаро уҷа ҳазор хоҳара ҳатто не апай зараҷон сайёраҷон фақат мисолам комментария мехонад ё ҷинси зананак ё ҳазорҳо ғариб духтар ҳазорҳо модар мехонад онҷа як камин навистания очта фалон кунам ҳам мехонад хитон ҳамчун мард як бор ҳамея ҳис кине ки модари шумо хоҳари шумо медуре амро мехонад айноми чӣ мешава ҳақоратҳо намехоҳем бародарҷон тамошо накунед илтимос тамошо накунед айо просмотр лайки ки мисол шумо мада мемонед мада ягон фоида намешава ё ки мисол акараем фоида намешава бо я лайк ё ду лайки шумо мемонед ҳақорат мекунед бигзор дизлайк мон бародарҷон ҳақорат накун модарои азизи моро хоҳарои моро табшуна табдашуна нороҳат накун анами охирон сухани ман гарчанде дарозам шава ба хотири ами камбудиҳо барое ки гуфтем сири неми сира рӯишод баъд як чизи дигар гуфтем дӯсти азиз ки ами кам бародар касе ҳаста любой навори моро тамошо мекунад мебинад калом навореро мо мепартем аллакай лайк нагирифта дизлайк мегирад ин мена анами ба ҳамон нафар дахл дорад ки ҳамин кора мекунад беҳтарин дӯсти азиз беҳтарин бародар афсус ҳатто интизор мешавам афсус дар ютуб намедонам бу хоб боша ё телефон ранги звонок мерава мегирад дар соати 12 шаб ма мепартам дизлайк мемонад 24 соат ама ҳама чиза мушоҳида кардам дизлайк мемонад ки ҳазор аҳмад калон чунки ҳасти ти рақобати ма дар бромади дар як мисол дар як давра ман дар бари та ҳастам ҳазор аҳмад ман медонам ки дӯсти ами ай группаи мои бегона нести ҳеҷ вақт бегона намекунам мега ки худира ҳазор дастгирӣ ки як рӯз дастгирӣ на ки душманат мешава як корча намегирӣ душманат мешава не ки душмане ашадида як хубӣ ки хубӣ ҳамон дӯстат мекуна як чиз гуфти як чиз дар ёдам зад ин чиза ҳам ҳаҷвай ҳам комедия ҳама тарафа чизи реалне да ҳамон душман ман дар хубӣ ка бовар мекунӣ ҳамон як мухлис дар ҳам таи гапи ман дизлайк монда шук ман давомад ки ин ҳамин одам дар шумо дизлайк монда дар фалон канал тарафас бром ҳам канал ба воситаи ава ёфтам бадар диди баъди ҳамо дар кори шумо хубӣ шид сабаб шид ки шумо кофтум наёфтам
یکی سامشین اومد دیزلای مونده یک مخلصی دشمن مخلص با گفتم هزار رحمت کاری برای واسه کردی تو دیزلای مونده با برات کلا بعد اونجا کلا یفت خیلی صحبت دراز نمی‌کنیم خدا نگهبان تا برنامه آینده از همه شما احترام را خواهش میکنم کامنتاری خوب لایک پادپیسه سره فراموش نکنید با شما هستیم رحیم پروداکشن محترم خوش خدا نگهبان